салом хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе нҳи феврал тақдим мекунем дар додгоҳи олии тоҷикистон пуштидарҳои баста муҳокимаи парвандаи сездаҳ узви раёсати олӣ ва шӯрои сиёсии ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон шурӯъ шуд дар курсии айбдоршавандаҳо муовинони раиси ҳизб саидумар ҳусайнӣ ва муҳаммадалӣ ҳайит ҳамчунин абдуқаҳҳори давлат раҳматуллоҳи раҷаб зубайдуллоҳи розиқ муҳаммадалии файзмуҳаммад ҳикматуллоҳ сайфуллозода қиёмиддин авазов зарафо раҳмонӣ муҳаммадшариф набиев абдусамад ғайратов саттор каримов ва воҳидхон қосиддинов мебошанд онҳо рӯзҳои шдам-ҳада сентябри соли дзпда баъди анҷоми амалиёти зидди гурӯҳи мусаллаҳи генерал абдуҳалим назарзода дастгир шуданд дар остонаи мурофиаи додгоҳӣ анҷумани ҳуқуқи инсон дар осиёи марказӣ аз иттиҳодияи аврупо иёлои мааи аико созмони амният ва ҳамкории аврупо даъват кард то аз мақомоти тоҷикистон анҷоми муҳокимаи мунсифона ин нафаронро тақозо кунанд вазорати корҳои дохилии тоҷикистон мегӯяд ки бо фармони раиси ҷумҳур эмомалӣ раҳмон муҳлати зиндони журналисти нашрияи фараш аминҷон гулмуродзода як сол кам карда шуд ин хабарнигори тоҷик тобистони соли гузашта бо қарори додгоҳи ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе барои сохтакории ҳуҷҷатҳо ба муҳлати ду сол ба зиндони низомаш умумӣ маҳкум шуд талошҳои журналист барои собит кардани ноодилона будани ҳукм натиҷа надод вале ӯ то охир худро бегуноҳ меномед вакили дифои гулмуродзода мегӯяд баъди озод шудани журналист аз зиндон онҳо талош мекунанд ки шаҳрвандӣ аз даст рафтаи ӯро низ барқарор кунанд аминҷон гулмуродзода фарзанди журналист ва донишманди маъруфи соҳаи филология ва матбуоти тоҷик марҳум пайванди гулмурод аст ки мисли садҳо ҳазор рӯшанфикри дигари тоҷик дар солҳои шӯравӣ аз ӯзбекистон барои идомаи кору зиндагӣ ба тоҷикистон кӯч бастанд хадамоти федеролии амнияти русия рӯзи ҳашу феврал хабар дод ки ҳафт узви гурӯҳи давлати исломиро дар шаҳри екатеринбург боздошт карданд ин афрод бо иттиҳоми мақомоти тафтишотӣ дар фикри ташкили амалҳои террористӣ дар москав санкт петербург ва вилояти свердловск буданд ба ин гурӯҳ шаҳрвандони русия ва осиёи марказӣ шомил ҳастанд мегӯяд изҳороти фсб нафарони боздоштшуда бо иттиҳоми терроризм интиқоли ғайриқонунии силоҳ ва маводи тарканда муттаҳам мешаванд тафтиши хонаҳои гумонбарон собит кардааст ки онҳо дастгоҳи таҳияи бомба дошта ҳамчунин дар хонаҳои худ маводи дигари тарканда аслиҳа ва адабиёти экстремистиро нигаҳ медоштанд фсб мегӯяд ки гумонбарон нақша доштанд баъди анҷоми таркишҳо дар қаламрави русия ба сурия бо ҳадафи ширкат дар ҷангҳо фирор кунанд раҳбарии ин гурӯҳро гӯё як шаҳрванди туркия ба ӯҳда доштааст ширкати давлатии тоҷиксуғурта аз ширкати ҳавои тоҷик эйр шикоят дорад ки аз ҳамкорӣ бо онҳо дар давоми чанд соли охир худдорӣ мекунад раҳбарияти ин ширкат дар як нишасти матбуотӣ дар душанбе рӯзи 9 феврал гуфт ки ҳукумати ҷумҳурӣ 25 миллион сомонӣ қарзи ширкати ҳавонавардии тоҷик эйрро аз эътибор соқит намуд аз ин ҳисоб ба гуфтаи онҳо буҷаи кишвар 17 миллион сомонӣ зарар дидааст тоҷик суғурта мегӯяд ки муроҷиати онҳо ба додгоҳи иқтисодӣ натиҷа надод аз рӯи муқаррарот ду дарсади маблағи чиптаи ҳавопаймоӣ ки мусофирон мехаранд ба ҳисоби суғурта ирсол мешавад тибқи иттилои дарёфти тоҷикер бо як ширкати суғуртавии маҳаллӣ ки дар хориҷи кишвар бо ширкатҳои суғурта ҳам иртибот дорад ҳамкори роҳан дозӣ кардааст ва барои дарёфти видео ва хабарҳои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ шабакаҳои иҷтимои fейсбok twitтеr yoюtube ва ҳамзамимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед